мисол нуқтаи назари маро нигоҳ мекунанд, хоҳишҳои маро нигоҳ мекунанд, гӯш мекунанд ки ҳамин чиз албатта ки аввал онҳо худашонро мегӯянд ки ин хеле дурусттар аст. Ман агар ҳамон чизро бисёртар хоҳам, ман как бы пешниҳоди худамро зиёд мекунам. Онҳо аввал камтар норозигӣ баён мекунанд, билохир хоҳиши маро албатта ки иҷро мекунанд. Бале буд давраи шӯравӣ ҳама мо шумо ҳамагон медонем ки дар мо тоҷико як қонуни нонавишта буд. мегуфтем ки духтар ки калон шуд ба воя расид ҳатман ба шавҳар доданд. ин мутлақо хато аст аз нуқтаи назари банда. манам фарзанд набера дорам, духтар дорам. аммо аз диди назари шарқиёна духтар ки имконаташ маҳдудтар аст ва баъзан баъзе хостаҳои дилша ба падар гуфта наметавонад. падар бояд ки худаш тасмим бигирад. мекунанд, падару мадарам дастгирӣ мекунанд. сармоягузорӣ мекунанд. интихоби маро эҳтиром мекунанд. то андозае ки ҳадди имконе ки метавонанд, то ҳамун аз дасташон меояд, онҳо ҳар корро барои бонувони оилаи мо мекунанд. падар дар тоҷикистон ба фикри ма ки бисёр кам одамои пайдо мешаванд, пулдорои айҳад зиёд пулдор набошанд, агар сармоягузорӣ накунанд. мо баръакс чашм бароем ки кай фарзандамон ягон сум мода ёрдам мекунанд. мо интихоб кунем писар ё духтар, мо бояд аввалия бояд ба духтарон тием. чаро аввалият ба духтарон? барое ки дар оянда онҳо модар мешаванд. агар модар басоат бошад, фарзанд басоат мешавад ва дар оянда оилаи худро дигар хел тарбия мекунад. не намекунам. ягон сармоягузорӣ намекунед? не ягон чӣ накардам. аз чӣ кунам?